ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷ. дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои наву нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дам чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумота дар WhatsApp имои крамда рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имза навор аст квартираҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе аст, квартираҳое ки айнол, котлован ва квартираҳои кредит. ҳаст хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе, территорияи шаҳри Пухта, территорияи Ваҳдат, Ҳисор, территорияи Рӯдаки, территорияи Файзобод, Абдурахмони Ҷомеди Суназӣ ва территорияи Ҷалолиддини Балхӣ ва территорияи Ҷайҳун ва дигар тарафҳои Кӯлоб, Суназӣ ва территорияи дигар Фархор, Обшим ҳар куҷо ҳастанд. нархҳо сар мешаванд аз 40-45 то 80 000 сомонӣ ва 500 000 сомонӣ боз болотар нархҳо ҳам ҳастанд. обши хонаҳои ҳар гуна нархҳо ва курси имрӯза бошад 118 сомонӣ ҳаст, ки мо бошад навори имрӯзаро сар мекунем. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. мегзарем ба якум квартираи фурӯшӣ. дӯстони азиз, квартираҳои фурӯшӣ ҳаст, ки ширкати сохтмонии Вантакс ба шумо пешкаш мекунад, ки доми нав аст, ки аз котлован, аз падушка шурӯъ мақсада уже фурӯхтана сар кардем. хоб квартира дом қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, назди бозори Зелёни, яъне ки Зелёни бозор. хоб ширкати сохтмонии Вантакс аст, ки дорои хонаҳои истиқоматӣ дар бинои баландошона ва ҷойгиршавии марказҳои савдо, хизматрасонӣ ва таваққуфҳои нақлиётӣ ва доми 10 ошона мешавад. хоб нархҳои квадратшон аз 3 ошона то 5 ошона расонад. азиз, нархи як квадраташ $900 ва аз 6 ошона то 10 ошона нархҳошон $800 аст, ки дӯстони азиз мақсад ки бо муомила мешавад. хоб тариқи кредитам дода мешавад то муддати 2 сола бо хайхтон, мақсад ки маълумотша мегирад. дӯстони азиз, мақсад ки лифт дорад, падезош ҳамаш замонаи аст, поёнашда мағоза, супермаркет ҳама чӣ мешавад. дом дар муддати 1.5 то 2 сола буд мешавад, уже котлованаша қати падушка уже рехтесиям. хоб кадоме ки дар кор бошад бо нархи арзон ҳозир мегирад. дӯстони азиз, кадоме ки кредит мегирад, рақамошон ҳастай, занг занед, рақамҳои фирмашон, маълумотҳои пурра ва аниша гиред. ҳамаша фаҳмода бошад, доми лифтора замонави бо ҳамаи шароитҳои ҳозиразамон. дӯстони азиз, бо хай хатишон занг занед ва дигар маълумотҳои пурраша аз ҳамин рақамҳои ширкати Вантакс маромад. мегзарем ба дем хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст, ки срочна қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, колхози Россия, деҳаи Деҳқонобод, се пушти стари аэропорт, пеши мактаби 75 пеша шудааст. 5.6 сотиқ замин, дӯстони азиз, масоҳат дорад, ки қариб ки 6 сотиқ мешавад. се дар хона кардагӣ аст, ки об светаш постоянӣ ҳаст. хоб се дар хона дорад, як хонаш ремонтҳои замонавӣ кардагӣ аст, дутагаш ремонтош пурра нест. хона, дӯстони азиз, об свет постоянӣ, гирди хона полни худ маҳкам, кондитсионер, термос ва об ҳастанд. хоб ҷои бания отдельный дорад, дӯстони, ҷои бания ҳастай, ҳоҷатхона аст ва кухниша ҳаст ва якчанд дарахтони мевадиҳанда дорад. хона мегӯяд дастрочна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 600 000 сомонӣ, ки боз камтар мегӯяд муомила мешавад. ин территория чун заминошон қимат аст, ки ҷои хонакунӣ бо дора, метавонед ки хонара мисол коттедж кунед, бо ягон намуд дига хона мекунед, чӣ мекунед, ҷо дорад. дӯстони азиз, якумаш рақамҳои Вавилон ахираш 33 30 дастӣ, дуюмаш рақамҳои Мегафон дастӣ ахираш 55 49 18 WhatsApp дорад. шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, колхози Россия, деҳаи Деҳқонобод, се пушти стари аэропорт, пеши мактаби 75. ҷои беҳтарин мактаб, мағоза, мақсад банк, ҳама чизои лозимӣ дар наздикиш ҳастанд. хоб ягон савол то боша, ягон маълумотои иловагӣ хоҳед, агар оида ин хона фаҳмида, шумо занг занед, ба шумо фаҳмода метавонад ва арзон ҳам мекунанд. срочна занг занед. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, срочна қарор дорад дар ноҳияи Файзобод, деҳаи Буғи Мирӣ. 8 сотиқ замин маслуҳат дорад, ки 4 дар хона кардагӣ аст, дӯстони азиз, ки об ва свет аст. об свет мегӯяд доимӣ, ҳоҷатхона, ошхона, бания, кухни, дӯстони азиз, дорад. гирди ҳавлӣ мегӯяд, мақсад ки маҳкама, дӯстони азиз, дута мегӯяд бания, кухни, ҳоҷатхона, подвал ва ҳезумхона, ҳоҷатхона мегӯяд давроза дадагӣ аст. дӯстони азиз, ҷош ҷои хуб мегӯяд, ҷои ободӣ. хона мегӯяд дастрочна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 380 000 сомонӣ, ки бо мегӯяд муомилаи хуб мегӯяд дорад. хоб документош мегӯяд, дӯстони азиз, 100%. хонаҳо хайр ремонт доранд, барои зиндагитон мешавад. ноҳияи Файзобод, деҳаи Буғи Мирӣ.
خب یکمش رقم‌های TCL دستی اخیرش 2915 دویمش رقم‌های راستی اخیرش 7956 18 واتساپ دوران ягон саволтон боша ягон маълумоти иловагӣ хоҳед агар оиди ҳамин хона фаҳмида шумо занг занед ва шумо моша фаҳмонда метиҳанд ва арзонам мекунанд обсед мегӯяд пазитияне ва мақсад ки ҳуҷҷатхона ошхона байнамаш ҳаст боз 4 хона дигар калон боз 8 шодиқи дигар заминсоне бо ҷои хонакиниам дорад марҳамат дигар маълумот гирен ва шумо дам агар ҳамхали хонаҳои фурӯшии квартира замин мошин ягон техника ягон компания ягон маҳсулот чизе ки шумо дам агар ҳамхали реклама карда бошад марҳамат расонед дар рақамҳои 885 1220 дар роҳ кунед ватсап мо кор мекунем мо реклама мекунем мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастай срочинаи қарор дорад дар ноҳияи рӯдаки ленинский дӯстони азиз деҳаи табибон дӯстони азиз ноҳияи рӯдаки деҳаи табибон 2 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона кардагӣ дӯстони азиз ки хоб якта коридор як кухни як баня обседа дӯстони ҷои ҳуҷҷатхонааш отделияе хоб ремонтош мегӯяд нав кардагӣ аста инчунин мегӯяд ҳуҷҷатҳои хона мегӯяд ҳаста дӯстони азиз гирди атрофи хона мегӯяд ҳамаш мегӯяд босмин блок мегӯяд маҳкам кардагӣ медорӣ фақат зиндагӣ мекунӣ хона мегӯяд дастсрочно фурӯхта мешавад бо нархи 170 000 сомонӣ ки бо мегӯяд камтар муомила мешавад илтимос мегӯяд тоқа суми холия мақсад ки алиш намешавад ва беҳуда мегӯяд нороҳат накунед фақат одамони харидор дӯстони азиз об свет пасини гирди хона маҳкам 3 дар хона дӯстони азиз якта мақсад ки ҳуҷҷатхона баня ва кухни дорад хоб рақамҳои мегафони дастишона ва рақамҳои ватсапшона кадоми шумо ки мехаред занг занем бештар маълумотои пурраша гирем аз шумо хоҳиш мекунем ки лайкҳои бепул аз занем фаромӯш накунед ва дӯстони азиз силкаи навори моро дар ватсап имод ва дигар сайтотон ҳамин силкаша падилсаш кунед мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ квартираи фурӯшӣ ҳастай дӯстон срочна қарор дорад дар шаҳри душанбе дӯстони азиз хоб маҳаллаи зарафшон гуфтага аста яъне ки гардиши даврӯзаи ҳисор дохил мешавад канешкаи автобусҳои 8 духонага квартира ҳастай дӯстони азиз ки дар 14 ошона қарор дорад 54 квадрати метрае хоб дӯстони азиз то 12 ошона мегӯяд лифташ кор мекунад мегӯяд дом худаш 14 ошона аста то 12 мегӯяд кор мекунад бо об свет таъмин аста ҳуҷҷатхона ошхона баня дӯстони азиз дорад об свет мегӯяд доимӣ дорад лифташ мегӯяд кор мекунад отопление дӯстони азиз об ҳастай ва термосам задагӣ ҳастай об ва гарми хунук дӯстони азиз хоб квартира мегӯяд дастсрочно мегӯяд мефурӯшем бо нархи 385 000 сомонӣ аста ки боз мегӯяд муомила мешавад шаҳри душанбе маҳаллаи зарафшон дӯстони азиз гардиши даврӯзаи ҳисор да канешкаи автобуси 8 ремонтош беҳтарин кардага люксай хоб рақамҳои мегафони ҳисобшона ва рақамҳои ватсапшона ягон саволотон боша агар марҳамат занг занед маълумотша гирем лайк азанед навора то охираш тамошо кунед мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастай дӯстон срочнаи қарор дорад дар ноҳияи ҷайҳун ҷамоати 4 далина ҷамоати юсуф 8 сотиқ замин маҳсулот дорад ки дудар хонаи временки кардагӣ ҳастай ки боб свет таъмин аста ҳуҷҷатхона ошхона баняк дӯстони азиз дорад ремонтш мегӯяд миёна не ки барои зиндагитон мешавад хоб дар дуруни хона мегӯяд ва дар берун мегӯяд мақсад ки об ва суб мегӯяд гузаронагӣ ҳастай мактаби миёна мегӯяд ҳастай то мактаба мегӯяд 20 минут мегӯяд роҳ ҳастай роҳи асфалтам мегӯяд дӯстони азиз раи калон наздик ҳастай хоб бо хахтон маълумотша мегирен хоб нархи хона мегӯяд 110 000 сомонӣ ҳастай боз мегӯяд муомила мешавад ва якчанд намуд дарахтон ва чойлоби ангурчаам дорад хона хай барои зиндагитон мешавад хоб рақамҳои TCL ҳисобшон ҳастай ва рақамҳои ватсапшона ягон маълумотои иловагӣ боша агар оиди ҳамин хона фаҳмида шумо занг занед ба шумо фаҳмонда метиҳанд дӯстони азиз шумо дам ягон реклама боша хоҳем ки реклама дамода дар рақамҳои 20 боло буда ватсап кор мекунед роҳ кунед мо реклама мекунем фақат лайкора фаромӯш накунед мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ квартираи фурӯшӣ ҳастай срочнаи қарор дорад дар шаҳри душанбе ноҳияи фидавсӣ поёни корвон кӯчаи гравзавод дӯстони азиз духонага квартира ҳастай ки дар 4 ошона қарор дорад 48 квадрати метрае духонага дар 4 ошона доми 5 ошона ҳастай 48 квадрати метрае хоб дӯстони азиз бо ҳамаи чизи чораша мегӯяд фурӯхта мешавад дар пеши хона мегӯяд домда мегӯяд мактаб ҳастай боғча ҳастай медпункт бозорча дорухона ҳамаш ҳастай дом мегӯяд 3 сол пеш мегӯяд омода шудааст мегӯяд уже айни ҳол уже одамо зиндаги доми наваи 90 соликаи навай уже одамо зиндагӣ доранд 3 сол пеш мегӯяд ҳамин дом уже тайёр шуда буд хоб дӯстони азиз нархи квартира мегӯяд 340 000 сомонӣ ҳаста мегӯяд бо муомилаам дорад дӯстони азиз телевизор пилезор ҳама чӣ мақсад ки трезавош мегӯяд мақсад ки панҷара дорад хоб ремонтои хуб ҳастай агар шумо харидори аниқ бошед бо камтар дигар муомила мешавад 340 000 сомон ҳастай поёни кору кӯчаи гравзавод
рақамҳои ҳисобшон ҳастанд мегафон ва рақамҳои ватсапшон ягон маълумоту иловагӣ бошад занг занед срочна када аз ҳисобшон гиред марама. ҳаштум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастед дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи. Румӣ дӯстони азиз ҷамоати 40-солагӣ гуфтагӣ ҳастад ҳисобшон боз деҳаи 40-солагӣ ҷамоати Фрунзе. Яъне ки мақсад маълумотро бухтон мегирен. 8 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 дар хона кадага дӯстони азиз ки хонаҳош мақсад ки шикатур монтаж доранд фақат рангу бор мондага дӯстони азиз мақсад ки срочна мегӯяд сум дар нархи хона мегӯяд 80 000 сомонӣ ҳастае бо ҳамбира мегӯяд муомила мегӯяд 80 тай бо савдо дорад. хоб кадом меда ки аз территорияи ҳамин мақсад ноҳияи Ҷалолиддини Балхи территорияи колхозобод ки лозим бошад занг занен маълумотои пурраша гиред. Хай иҷод территорияи навхонаҳо ҳастад дӯстони азиз. Агар махкутон бошад бо занг занен маълумотои пурра гиред. Рақамҳои билайшон рақамҳои ватсапшон маълумотои 100% аз худашон. агар шумо хонахар заминхар квартирахар ки бошед дар комментария нависед ки аз куҷо ба шумо лозим аст мо дар видеои оянда ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ навбатӣ ҳастад дӯстон қарор дорад дар шаҳри Бухта шаҳри Қурғонтепа кӯчаи Кайҳонавардон 20 назди мактаби 9 обшим назди гаи вилоятӣ. духонага квартира ҳастае ки дар 4 ошона қарор дорад 45 квадрати метре. боб свет таъмин аст ҳоҷатхона ошхона баня кухни термос ва ремонтҳои беҳтарин ва инчунин кондитсионер ва дигар чизо дорад. хоб квартира мегӯяд дастсрочна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 320 000 сомонӣ ки боз мегӯяд муомилаи хуби хуб мегӯяд дорад. хоб рақамҳои мегафони ҳисобишон ҳастон азиз рақамҳошон ахира 64 ва рақамҳои дигаришда ватсап дорад катобатон ки мехарен занг занен бештар маълумотои пурраша гирен. ба хотири меҳнатҳои мо ялайкира намезанем фаромӯш намегӯям ялайки бепула фаромӯш накунед незанем дӯстони азиз ва силкаи навори моро агар имконият бошад дар тиктокай ватсапай телеграмай мисол инстаграмай ҳамин силкаша подписаш кунед. агар шумо хонахар кардед дар комментария нависед ки аз киҷо ба шумо хона замин квартира ки дар кор бошад мо дар видеои оянда аз фурӯшандаҳо ҷудо карда пешкаштон мекунем. мегзарем ба даҳум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшии навбатӣ дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Ҳисор 8 микрорайонда. Квартираи фурӯшӣ мақсад шаҳри Ҳисорда 8 микрорайон мега соҳибуш. духонага квартира ҳастае ки дар 5 ошона қарор дорад 71 квадрати метр метавонед ки сехонагам кунед. боб свет таъмин аст ҳоҷатхона ошхона баня кухни ва ремонтҳои замонавӣ беҳтарин дорад дӯстони азиз. хай квартира кушод буда нархшава мегӯяд 340 000 сомонӣ гуфтесиям бо ҳамира мегӯяд муомила мекунем срочна сум дар корае. хоб кадом меда ки айсорам хали квартираи арзон ва ҳамин хел мақсад хушруки лозим бошад занг занем бештар маълумот чакед. квадраташ хай калон будаем рақамҳои мегафони ҳисобшона ва рақамҳои ватсапшона маълумотҳои бештар аз худашон. дӯстони азиз ягон реклама дошта бошем ягон хонаи заминаи квартираи дар рақамҳои болобуда яъне ки 885 12 20 ҳам ватсап ҳам имо ҳам телеграм пайваст дорем. мақсад мошин дорем хона дорем квартира дорем ягон аппарат ягон техника чизе ки дорем барои фурӯшӣ маромад рӯйкунем реклама мекунем. лайкро разанем фаромӯш накунед навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба 11 замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад дӯстон ки срочна қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ дӯстон яъне ки ноҳияи ҳамадонӣ мир Саид Али ҳамадонӣ дӯстон азиз деҳаи Панҷоб ҳамин хел маълумот навистиям. 6 сотиқ замин масоҳат дорад дӯстони азиз ки фундаментош мегӯяд рехтага ва инчунин ҳуҷҷатам мегӯяд дорад ва қонуни иҷозатномаи сохтмон мегӯяд дорад дӯстони азиз. фундаментҳои гирдаш рехтага ҳастад лаби роҳдай гирду ва нашта одамо зиндагӣ доранд. ноҳияи ҳамадонӣ деҳаи Панҷоб дӯстони азиз яъне ки 6 сотиқи замини ҳамвор гирдаш фундаментош рехтага ҳастад обшим сохтмон дорад. нархаш мегӯяд 55 000 сомонӣ ҳастад боз мегӯяд муомила дорад. хоб дӯстон аз ин буд навори имзои мо то видеои оянда.